салом алайкум акай Хуршед. Ами мегуфтен ака чӣ мушкилӣ дорем, чӣ проблема дорем? Мушкили ба ами ки ами пома амиҷа пӯйни чишида бияд хурда шудааст. Мирас оператсия карда оҳан ҳамамушидааст. Шароити зиндагитон чӣ хела акаҷон? Шароити зиндагим рӯз дигар ман худам ай соли 96 пенсионерам, ай соли ҷангои дохилӣ 580 сом пенсия мегирам. 3 та фарзанди мактабхон дорам. Ман шаҳри Пороб Садур Хуршедҷон давоми 2 сол пеш ба ҳамин дард гирифтор будам. Ба ҳамин фонди хайравии Музаффар муроҷиат кардам. ҳамин бачаҳои мара ёрдам кардам, ман оператсия кардам. мо 1000 бор миннатдор, 1000 раҳмат ба ҳамин фонд. ҳамин бачаҳо мара ёрдам кардан, ин оператсия кардем, сад бор шукри Худо. ин ба по хистем, насиб бошад. 4-3 рӯз пеш оператсия кардам. мумкин ба рӯзи шанбера ҷавоб монтам. мо ҳамин бачаҳо миннатдорем. 1000 раҳмат ба ҳамин фонд. Акай Хуршед, ҳамин касал тӯли чанд вақт? 2 сол зиёд шуд. Чӣ хеле табобатҳо мекардин акаҷон? Рост дигар чанд ҷо чӣ кардам нафаҳмидам, гуфтан ки рагҳои по хунукӣ дорад. Табобат кардам, ҳичи фоида надидам. Ахир нашуд дигар чӣ маблағе наёфтам ки дигар табобат кунам. Худ ман ҳайна ба фонди шумо муроҷиат кардем. Раҳмат ба шумо ки моро дастгирӣ кардем ба ҳамин чӣ роҳ. Табобат чӣ хеле мекардин акаҷон? Табобат фақат хунукӣ гуфта будам ки рагҳои по хунукӣ дорад. Мо нафаҳмидам ки иҷа буда дарди мо дар дигар ҷо будааст. Мо фақат ҳамин табобати хунукӣ кардем. Барои хунукӣ поро бовардам. 2.5 сол ҳамиша табобат кардам. ҷарроҳӣ чӣ хел гузашт? ҷарроҳим 100 бор шукри Худо ба ёрдами шумо хушрӯ гузашт. ҷарроҳӣ кардан дуюм сеюм рӯза ба по хестам, ба ёрдами чӯне ки ба по хестам қадам зад истодам. мегӯям ки 1 моҳда иншоалло ба амри Худо ҳама чиро мефаҳмам, рам мекардам. 1 моҳ 1 моҳ. 1000 раҳмат ба шумо. Ман Эҳсонов Абдушокир, травматолог ортопед. мо бо дастгирии фонди Музаффар бемор Судуров Хуршед 1976 соли таваллуд ро бо ташхиси коксартрози асептики ҷарроҳии эндопротези таталӣ гузарондем ки айни ҳол бемор дар дуюм сутка пас аз ҷарроҳӣ мебошад. худашро хеле хуб ҳис мекунад ва хеста озодона роҳ мегардад бе ягон дард ё ин ки бе лангида роҳ гаштан.